дар маросими оғози кори бунёди аввалин тамрингоҳи маркази миллии таълимии омодасозии имдодгарон раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи ҷумҳурии тоҷикистон роҳбари дафтари барномаҳои созмони амният ва ҳамкории аврупо дар душанбе сафири иттиҳоди аврупо сафирони фавқулода ва мухтори олмон ҷумҳурии исломии афғонистон қазоқистон қирғизистон федератсияи русия украина ҷумҳурии фаронса дар ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти ноҳияи шаҳри нав иштирок намуданд. сарвари кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар маросими ифтитоҳ зикр намуд ки татбиқи лоиҳаи мазкур на танҳо сатҳи дониши наҷотдиҳандагон ва омодагии онҳоро баланд мебардорад, балки ба басиҷии гурӯҳҳои имдод дар мубориза бо офатҳои табиӣ дар сатҳи минтақавӣ мусоидат хоҳад кард. сафирон низ дар навбати худ дар бораи амалҳои муштарак ва татбиқи минбаъдаи дигар лоиҳаҳо оид ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои офатҳои табиӣ суханронӣ карданд. Умедворем ки он корҳои сохтмоние ки имрӯз оғоз ёфтааст дар моҳи ноябр ба итмом расонида аллака як давраи муайян барои боз ҳам беҳтар намудани ҳамкорӣ байни на танҳо гӯем ки мамлакатҳое ки дар осиёи марказӣ ҳастанд, аз ҳама муҳимаш бо он давлате ки мо ҳаммарз ҳастем, бо ҷумҳурии исломии афғонистон ҳамкоримонро боз хубтар мекунем. Ин имконият медиҳад ки наҷотдиҳандагоне ки дар ҳудуди ҷумҳурии исломии афғонистон ҳастанд аз усулҳои муосиртарин бархурдор гарданд ва худи таҳлилҳои солҳои охир нишон медиҳад ки мутаассифона он ҳодисаҳои табиӣ ки дар марз рух медиҳанд бештар хусусияти табиӣ доранд ва дар ин ҳолат бояд қайд намуд ки албатта наҷотдиҳандагони ҳам ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳам ҷумҳурии исломии афғонистон дар ҳамоҳангсозӣ аз он усулҳо бархурдор гашта омода мегарданд барои боз ҳам беҳтар намудани корҳои гӯем ки муштарак ва албатта дар ин марказ на танҳо наҷотдиҳандагони ҷумҳурии исломии афғонистон балки наҷотдиҳандагони осиёи марказӣ ҳам низ ҷалб мегарданд. бояд гуфт ки ин машқҳо дар дараи қаратоғи ноҳияи шаҳри нав дар майдони 28 гектар доман паҳн карда аз биноҳои таълимӣ маъмурӣ ва истиқоматӣ ошхона толори варзишӣ инчунин маҷмӯъаҳои таълимии моделсозӣ иборат хоҳад буд. ҳама биноҳо ҷиҳозонида шуда бо системаи гармидиҳӣ нерӯи барқ таъмин карда мешаванд ва гирду атрофи биноҳо кабудизор хоҳад шуд. тамрингоҳи миллӣ як маҷмӯъаи беназири махсус аст ки бо назардошти хусусиятҳои минтақа ба талаботи муосир сохта мешавад ки омодагии ҳамаҷонибаи амалии гурӯҳҳои имдод дар сатҳи баландтарин таъмин менамояд. дар ин тамрингоҳ наҷотдиҳандагон моделҳои нави таҷҳизоти имдодро месанҷанд ва истифода аз онро пурра меомӯзанд. дар маҷмӯъ ин лоиҳа се марҳилаи иҷроӣ дорад. марҳилаи аввали он аз моҳи январ то ноябри соли 2021-ро дар бар мегирад.